салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони қандон, ҷавонони муҳтарам, ҳавасаку ҳавасакои қандибовуш зиндаву сарбуланд бошед. нозири андози шаҳри ваҳдат. ҳозир ман дар инҷа дур омадам. мехоҳам ягон каси дигар дар экран набиёя, бо нагӯям ки бобош дар ютуб партофт ва чора ё нигарбон бошад. дур омадем, хеле инҷа машваратҳо кардем оиди андози блогерӣ, ҳатё суҳбатҳо кардем. бисёр мардами хуб, бисёр хуб мефаҳмонанд, ҳамин хел мефаҳмонанд ки бовар ки аҷоибот ки кор кан дар кор, тибқи қонуни ҷумҳурӣ кору фаъолият кан дар кор бародарони қандон. барои ҳамин ҳозир мо бо пагадамон яду ҳуҷҷатҳои дигар бояд биёрем, ҳуҷҷат торӣ кунем то бояд навори хушрукунон ягон кас набиёя. ҷаду навори кунам итина бояд ва камтара муроҷиат дорум. муроҷиат дорум ана песозак муроҷиат дорум ба як бародари қандон, ҳоҷи дустмуроди қандибобош, зиндаву сарбуланд бошед. вай ма медонам ки ай сантугай ҳамита мезгара раст ҳамин ваҳдат кафи мезгара меравад. қарзан дар шаҳр гуфтум ки дустмурод ҷон, ҳоҷи ҷон, ту дар шаҳри бобо дар ваҳдат омади ҳамҷа як пурсонид кунем, ёд кардам ки як пурсонид кунем, як аҳволпурсӣ кунем. рафтем омадем, ҳамонҷо гаштем омадем ки як бипурсем писа накезе чӣ бало ҳоҷи ҷон ҳурмати эҳтироми каломо дар шаҳри интизор шав мерам кади суханҳои шираву шарбатдор мегӯм бобош ғанимат аст, дунё ғанимат аст, аз ман хабар бигир, ҳар лаҳза қимат аст, аз ман хабар бигир. бародари қандон, зиндаву сарбуланд бошед. ҳозир ман бо мерам бо ҷаҳаду корубор дорум. монда шидам чӣ бало? Не, монда нашидам. ҳама коро рона рафтаестам. дустмуроҷони қанди ман навори давоми навора иншоалло ба ҳамаи ба самишон мерасонам. ҳамин рӯз акай пай дустмурод мешавад, пай ҳоҷи дустмурод мешавам ку кани бинамш ку хел марда када ваъда мекуна ҷудо намекуна пеши бини бобош қатӣ мезгара, пеши бини бобош қатӣ мезгара вай намекуна хабар намегира. яке нигар меги бобош мурд ягон боша шери алло ҳамин ки дар шаҳр бурам ку як пайгирӣ кунам ку шаҳрда дар гиҷо шаҳр светофор чӣ шавад кабул шавад гирем. о бародарон, зиндаву сарбуланд бошед, бо мо бошед, бо канали бобош ҳоҷи дустмуроди қанди ман кофтаниш мерам кани бинем чӣ ҳолу кор дорам. хеле гапҳо хуб мегавад, боборо писа намекунад. зинда бошед.